Бисмиллаҳир-раҳманир-раҳим. Қиссаи шогирди камбағал. ин қиссаро шогирде нақл мекунад. Мегӯяд замоне 70 сол пеш аз ин дар мадраса дар Димишқ таҳсил мегирифтем назди шайх. Он мадрасаи мо 700 сол муқаддам аз ин ба ҷои кадом бинои кӯҳнае кадом халифе сохтааст. ҳамон замонҳо мегӯяд чунон камбизоат будам, нони хӯрданам надоштам, ки ишкамамро сер кунам. Ҷавод мегӯяд аз гуруснагӣ чунон бемадор шуда будам, қариб ки вафот кунам. Дар масъала омадааст ки агар ки аз гуруснагӣ вафот кунӣ, метавонӣ каме аз ягон ҷо барои худ нон дарёфт кунӣ ё дуздӣ кунӣ. ҳаминро дар куҷое хонда будам, мегӯяд ҷавон, ва бо фикри ҳамин ба кӯча баромадам, ки аз куҷое як луқмае дуздӣ кунаму ишкамамро сер кунам. Ҷавон мегӯяд он замон кӯчаҳои Димишқ бартанг буданд ва хонаҳои паст-паст доштанд. Балкони ошёнаи дуюм қадди инсоният ба ҳузур мерасид ва метавонистӣ ба даруни хона ворид шавӣ. Дидам мегӯяд як хонае чароғонаш рӯшан аст ва ҷаҳди дамон ба он хона даромадам. нигоҳ мекунам, як деги ҷӯшида истодааст ва сарпӯшашро бардошта аз дарунаш як дона боимҷонро гирифтаму газидам, ки дар ин замон имонам мустаҳкамӣ карду худ ба худ гуфтам: эй ҷавон, ту чӣ кор карсодӣ? Ту худ илми шариат меомӯзӣ, пага ба дигарон инро меомӯзонӣ, ва ин дуздӣ карсодӣ ку ба чӣ гуна ин шариати ту рост меояд? Ин фикра кардаму зуд боимҷонро ба ҷояш монда, зарфро пӯшидаму боз гашта ба қафо омадам. Гушнаву ташна боз ба масҷид даромадам, ба он мадраса даромадам ва дар як кунҷ нишаста таълими шайхро гӯш мекардам. Чанд лаҳзае гузашт, як зан бо фаранҷӣ, он замонҳо ҳатто рӯяшонро мепӯшонданд занҳо, омаду назди шайх рафт ва пичирозкунон ба гӯшти шайх чизе гуфт. Ман ҳайрон мондам. баъд аз як лаҳзае шайх ба сӯи мо нигоҳ карду рост ба пеши ман омад ва гуфт: хонадор шудан мехоҳӣ? Бо ин зан туро оиладор кунем, ту розӣ ҳастӣ? Ман аввал ҳайрон мондаму гуфтам: эй шайхам, ман як дирҳаме надорам, ки як луқмаи хараму ишкамамро сер кунам, аз куҷо ман тӯй мекунам? Гуфт: ту парвои накун. Ин зан дар ин ҷо меҳмон будааст, нав кӯчида омадааст ин шаҳр. Бо худ як модари пиразан дорад. Дар хонаашон мард нест. Аз тарси он ки роҳзанҳову ягон кӯчагардҳо ягон азият нарасонанд, дуздӣ накунанд, талабу тороҷ накунанд, аз тарси ин зан хостааст, ки як марде ёваду ба ӯ хонадорӣ кунад. Ман фикр накарда розӣ шудам. Шайх пули маҳрро дод, моро дар он ҷо никоҳ карданд ва мо баъд аз чанд лаҳзае ба хонаи он зан рафтем. Зан пурсид, ки ту гурусна ҳастӣ? Гуфтам: бале. Сарпӯши дегро гирифту дар он ҷо боимҷони хурдагиро дида ҳайрон шуду ё Аллоҳ гуфт. Гуфтам: чӣ рух дод? Гуфт: касе боимҷони дега газида гирифтааст, як луқмаша газидааст. Як ханда кардаму асли воқеа барояш нақл кардам. аҷибӣ кора бинед, ман ба он хона барои дуздӣ рафтаму имрӯз соҳиби он хона шудам. Аз тарси луқмаи ҳаром хӯрдан худдорӣ кардам. худованд он луқмаро барои ман ҳалол гардонд ва инчунин он хонадонро ҳамаро ба ҳифзу амонати ман гузошт. як қисми моликияти ман шуд. қазовати қиссаро ба шумо мегузорем. агар чӣ гуфтание доред, чӣ фикру андеша доред, дар комментария фикрҳои худро баён кунед. мо бо ҳамдигар мулоҳиза мекунем ва чӣ гуна ибрат гирифтанро аз ин қисса бархурдор мешавем. оиди ин қисса фикрҳои худро баён кунед. чӣ гуфтание ки аст, чӣ хулоса кардед ва ё ягон қиссаҳои дигарро агар шумо донед, метавонед дар комментария онро навишта ба мо фиристед ё почтаи электронии мо, ки дар ин описание оварда шудааст, метавонед ба ӯ фиристед. мо оиди он як навор омода карда ба бинандагон пешниҳод мекунем. агар имкониятатон расад, ба канал обуна шавед. ман боварӣ дорам, дар вақтҳое ки ғамгин мешавед, зиқ мешавед, аз шунидани чунин қиссаҳо табатон хуш мегардад, хастагиро аз худ дур мекунед. то наварҳои оянда, то боздид, дар паноҳи Аллоҳ бошед.